ба мо духтари ҳамагӣ 24 сола аммо аллакай сахт ҷабрдида муроҷиат намуд ки ҳатто умеди хушбахтиро гум кардааст. зимни суҳбат насиҳату раҳнамоияш кардему гуфтем ки набояд ноумед гашт. ҳатман мардуми хайрхоҳ барояш кӯмак хоҳанд кард. шаҳноза асалова соҳиби 2 духтари хурдсола аст, 6 сола ва дигари 5 сола. шавҳараш дар Русия аст ва соле агар як маротиба ҳам меомад, бо ҳамсараш муносибати хуб надошт. рӯи рост ба занаш мегуфт ки ман дар Русия зан дорам ва агар дар кор шавад ҳар рӯз якташам мегирам. агар занаш ягон эътироз мекард, ӯро латукуб ва аз хона пеш мекард ва ҳар дафъа мегуфт ки худат дафъ шаву рав, лекин духтари маро набар. духтари якумаш аз шавҳари аввалӣ аст, аммо зан ба хотири фарзандаш мехост зиндагиро идома диҳад. бо ин вуҷуд оқибат корд ба устухонаш расиду аз хона бо баҳонаи ба хонаи яке аз хешовандонаш рафтан ба душанбе омаду дигар ба хонаи шавҳар рафтан нахост. шавҳар сари ҷаҳл бо телефон ҷавобашро дод. акнун духтар бо 2 кӯдак дар нимароҳ мондааст. падару модараш аз ҳам ҷудо шудаанду ҳарду ту гунаҳкоре ки аз ҳарду шавҳарат ҷудо шудӣ гуфта ӯро аз хонаашон бароварда пеш карданд. ҳоло бо як сумкаи иборат аз каме сару либос дар хонаи як хешашон дар хонаи як ҳуҷрагӣ ки аз он ҷо боз 2 оилаи дигар зиндагӣ мекунад, шабро рӯз мекунад. ба чанд ҷое ки барои иҷора ё кор муроҷиат мекунад, кӯдаки хурдсол дорӣ гуфта рад мекунанд. бовар дорем мардуми саховатманду худотарс ба ин бонуи ҷавон кӯмак хоҳанд карду ӯ соҳиби сарпаноҳ ва шояд ҷойи кор гашта ба зиндагӣ дилгарм шавад.